мунтахабҳои футболи зери 15 солаи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бо мақсади омодагии хубтар ба мусобиқаҳои дар пеш истода дидори рафиқона анҷом доданд. Дидори санҷишӣ дар Варзишгоҳи ҷумҳуриявии марказии шаҳри Душанбе баргузор шуд. Ҳарчанд дар дақиқаҳои аввали рақобат аз ҳайати мунтахаби футболи 15 солаи Ӯзбекистон Амирбек Саидов ҳисобро боз кард, аммо дар идомаи вохӯрӣ футболбозони навраси тоҷик маҳорати хубтар нишон доданд. Дар дақиқаи 27-уми рақобат Азиз Зарифӣ голи ҷавобиро зада таносубро барқарор сохт. Дар дақиқаи 29-уми дидор бошад Билол Бобоев тӯбро вориди тури дарвозаи ҳамсолони ӯзбеки худ сохт. Дар дақиқаи 31-уми рақобат Амирҷон Бақоев маротибаи сеюм хатти дарвозаи футболбозони навраси Ӯзбекистонро рахна сохт. Дар дақиқаи 37-уми рақобат Амирҷон Бақоев дублро марбути номи худ сохт. Дар қисмати аввали рақобат ба мисли Амирҷон Бақоев Азиз Зарифӣ низ дубл кард ва ҳисобро дар маҷмӯъ 5-1 ба суди футболбозони мунтахаби Тоҷикистон гардонид. қисмати аввали дидор бо ҳисоби 5-1 ба суди шогирдони Зайниддин Раҳимов ба анҷом расид. Дар пайти дуюми рақобат Иброҳимҷон Турсуналиев як голи дигар ба дарвозаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон ворид сохт. Футболбози дигари мунтахаби 15 солаи Ӯзбекистон Оллаберган Каримов низ ба задани гол мушарраф шуд. Дар ин вохӯрии дӯстона сухани охирин низ аз ҷониби футболбозони мунтахаби 15 солаи Тоҷикистон гуфта шуд. Дар дақиқаи 78-уми рақобат Меҳрубон Ҳамидов ба натиҷаи ин дидор нуқта гузошту ҳамин тавр дар бозии рафиқона тими миллии зери 15 солаи Тоҷикистон бо ҳисоби 6-3 ҳамсолонашон аз ҷумҳурии Ӯзбекистонро шикаст доданд. ёдовар мешавем ки рӯзи 13 август тимҳои миллии наврасони Тоҷикистон ва Ӯзбекистон бозии дуюми рафиқонаро анҷом медиҳанд. мо гишнаи бозии байналмилалӣ будем. медонем ки касалияй дар ҳама ҷаҳон иҷо мо бирова натонистем. фақат дами Тоҷикистони худмон машқҳо бозии рафиқона хеле ташаккур зиёд мегӯям дастаи Ӯзбекистон ки қабул карданд фарёд кунем омадан хатимон як бози рафиқона карданд. бозии ма розием бачаҳое ки мо метавонем ояндада бурем чемпионати Осиё. Хочу в первую очередь поздравить сборную Таджикистана с победой. Сегодня игра, я думаю, очень интересная была, результативная. Я думаю, всем, и кто болельщики были на трибуне, всем понравилось. Ну, конечно, это для нас первая игра, первый международный такой опыт. Конечно, ребята, я хочу сказать, может, они немножко волновались, может, не справились. Но начало было очень хорошим. То есть и хорошую атаку провели, и красивый гол забили. Но потом уже немножко, конечно, под хорошим давлением таджикской сборной немножко растерялись, поэтому и столько моментов пропустили. Много было ошибок, конечно, но, в принципе, большую часть того, что я от них просил, они выполнили. Ну, бывают ошибки в футболе, этого не избежать. Поэтому я думаю, что мы сделаем правильные выводы и будем дальше готовиться.